таҷлили арзанда аз ҷашни ифтихории миллат 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мароми ягонаи роҳбарияти ҳукумати кишвар ва ҳар як сохтору мақомот, соҳибкорону шахсони боҳиммат ва дар умум ҷомеа маҳсуб ёфта, марҳила ба марҳила дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон низ тозакориҳо сомон дода мешавад. Инак дар маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар ҳавзи шиноварӣ ба истифода супурда шуд. Дар маросими ифтитоҳии иншооти мазкур раиси вилоят Давлатали Саид, вазири корҳои дохилӣ Рамазон Раҳимзода, раиси Федератсияи миллии шиноварии ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти шаҳри Бохтар ва ҳайати ҳамроҳон ширкат доштанд. Гуфта шуд, ки ҳавзи шиноварӣ аз ҷониби Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон бо сатҳу сифати баланд сохта шуда, дорои бинои маъмурии дуошиёна, ҳуҷраҳои кории мураббиёни варзишии шиноварӣ, нуқтаи тиббӣ, ҳуҷраҳои либосивазкунӣ ва шустушӯи бадан иборат буда, дар назар аст, ки минбаъд мусобиқаҳои варзишӣ дар ин ҷо гузаронида шавад. Дарозии ҳавзи шиноварӣ 40 метрро ташкил медиҳад ва паҳноияш ба 20 метр баробар аст. Чуқурии ҳавз аз 1,8 метр сар шуда ба 2,2 метр мерасад. ҳавзи шиноварӣ дорои дастгоҳҳои махсуси обтозакунӣ ва обпартов буда, мутобиқ бо стандартҳои муосири варзишӣ сохта шудааст. طول 3 سال است که در این نمودی ورزش شناوری مشق می‌نمایم و در طول 3 سال است که من در تمام مسابقه‌های شهری، ناحیوی، بین‌المللی، جمهوری اشتراک نمودم و سزاوار جای‌های نمایان گردیدم و می‌خواهم که در آینده نیز با بسیار مسابقه‌های بیرون از دولت اشتراک نموده و سزاوار جای‌های نمایان گردم و پرچمبردار دولت خودم باشم. раиси вилояти Хатлон Давлатали Саид, вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон Рамазон Раҳимзода, раиси Федератсияи миллии шиноварии ҷумҳурии Тоҷикистон зимни суханронӣ изҳор доштанд, ки ин иқдом ҷиҳати рушди варзиши шиноварӣ муҳим арзёбӣ мегардад. аз ифтитоҳи ҳавзи шиноварӣ дар маркази вилоят бештар наврасону ҷавонон, ки то ин муддат аз кам будани ҳавзи шиноварӣ мушкил доштанд, рӯҳбаланд гаштанд.